нафароне ки граница гузаштанӣ ҳастанд ва ё ин ки ба сарҳад меоянд. имрӯз хостам ки дар бораи ҳамин мавзӯъ камтарак барои шумо ҳарф занам. ҳоло вақте ки мо сарҳад меравем, ҳуҷҷатҳои мо он қадар муҳим нест. Муҳим телефони мо, яъне дохили телефони мо. Мо чиро тамошо мекунем, ба куҷо медорем, куҷо меравем ва ҳамаи ин чизҳоро дар сарҳад тафтиш карда мебинанд. Оё аз ин хабар доред? Агар рафту дар телефони шумо ягон чизи шубҳанок ёфтанд, вой бар ҳоли шумо, ё ин ки шуморо депортатсия мекунанд ва ё ин ки боз мегардонанд. дар ҳамин 5 рӯзаи охир ман 3 историяро фаҳмидам ки баъзеи онҳоро албатта кам мешинохтам. баъзе маслиҳатҳо пурсиданд, ҳатто як нафарашро аз пушти историяи YouTube гардонданд, 2 нафари дигарашро ҳам бо ҳамин проблемаи телефонӣ, як нафарашро пожизненӣ депортатсия карданд ва як нафари дигарашро тақрибан 30 ё 35 сол. Яъне аз ин маълум мегардад ки ҳоло ин телефон барои мо як чизи бениҳоят хатарнок аст. ҳар боре ки мо мебиёем, баъзеҳо зуброс зада мебиёянд ки ин чизҳо мумкин нест дӯстон. Баъзеҳо пурра историяи худашонро тоза мекунанд, баъзеҳо намедонанд ки чӣ кор кунанд, бе телефон меоянд, вале ҳамаи ин сабаби баргардондан мешавад. хуб дӯстон, ман дар Instagram низ як апрос мондам ки қариб ки 70% аудитории ман танҳо навистанд ҳамин проблемаи телефониро, яъне чӣ кор кунем ки дар аэропорт нагардонанд, чӣ хел телефони моро куҷояшро мекубанд. Хулоса ҳама дар бораи ҳамин мавзӯъ саволҳо буд ва мо чанд вақт шуд ки аз болои ҳамин чиз кор карда истодем ва як закрити телеграм канал карда ҳамин схемаро омӯхта бо модулҳояш видео карда дар он ҷо гузоштага ҳастем ки яъне чӣ хел дар 10 дақиқа тоза кунед, куҷои телефонро мекубанд, чӣ хел пурра телефонро тоза кунед, чӣ кор кунем ки телефони мо шубҳанок нашавад. хулоса ҳама инро фаҳмондага ҳастем ва инчунин дар закрити телеграм канал бошад, роҳҳои пулкоркуниро ҳам дар он ҷо ҳамчун пешниҳод кардем ки то ин ки нафарҳое ки мехоҳанд ки кам корҳои онлайниро омӯзанд, дар он ҷо медоранд ва ҳам ин корро ёд мегиранд ва ҳам телефонҳои худро защита карда, ҳимоя карда. Ман боварӣ дорам ки бо чунин проблемо рӯбарӯ намешаванд. Албатта силки телеграм канали худро ман закритиашро дар поён мемонам. Он ҷо подписка дорад, яъне он қадар пули калон ҳам нест. аз ҳисоби ки дар он ҷо мо продюсер мегирем, мисол куратор оянда дар кор мешавад, баъзе расходҳо дорад ки ин албатта як ёрдам ҳаст ва ин телеграм канал ҳамчун ёрдамчӣ барои шумо мешавад ки шумо метавонед ки яъне дар 2025 телефонҳои худро ҳамеша контрол гиред, защита кунед, бо чунин проблемаҳо рӯбарӯ нашед, инчунин роҳҳои пулкоркуниро омӯзед ва ҳама инро мо ба ҳисоб гирифта танҳо расходи хурд, расходе ки дошт ҳамонро ба ҳисоб гирифта мондем ки албатта ин як нархи хандаовар метавонад барои шумо ҳам. нафаре ки мехоҳед ки дар ин ҷо дохил шавед, ҳатман ба силке дар зери комментария буда ё ин ки видео буда дароед ва аз маълумоти беҳтарин бехабар намонед. Инчунин боз ба ҳамин боти мо вақте медоред, мо як дарси бепул ҳам кардага ҳастем ки чӣ хел телефони худро дар давоми 5 дақиқа тоза кунем. ин дарсро ҳам метавонед ки шумо ба ҳазор бинед. агар чизҳои лозимиаш барои шумо даркор шуд, ҳатман истифода баред. нафарҳое ки дар ин закрити телеграм канали мо буданд, онҳо яъне фикрҳои худро оиди ин телеграм канал гуфтанд, аз ин хело миннатдорӣ ҳам карданд, чунки онҳо навистанд ки мо аз ин телеграм канал хело фоида дидем, барои мо ин телеграм фоидаи зиёд кард ва ба шумо ҳам албатта тавсия медиҳам.